дар арафаи ҷашни 26-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода як қатор падидаҳои нек ба вуқӯъ пайвастанд. Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои раиси муаззами ҳизб, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба сохтмони биноҳои маъмурии ҳизбӣ дар шаҳру навоҳии кишвар, сохтмони бинои нави замонавии Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистонро дар шаҳри турсунзода ба пешвози 26-солагии истиқлолият ва 25-солагии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ба итмом расонид. дар маросими ифтитоҳи бинои Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода муовини аввали раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон Фаттоҳзода Саидмурод Самад, раиси шаҳри турсунзода муҳтарам Сиҷовддин Саломзода ва раисони кумитаҳои иҷроияи ҳизби шаҳрҳои Ҳисор, Ваҳдат ва навоҳии Шаҳри Нав, Рӯдаки ва Арзоб иштирок намуданд. имрӯз дар шаҳри турсунзода се кумитаи иҷроияи ибтидоӣ ва 154 ташкилотҳои ибтидоӣ фаъолият доранд ва ҳар як ташкилот, ҳар як кумитаи ибтидоӣ, ташкилоти ибтидоӣ бо як сарбаландӣ гуфта метавонам ки дар ободонии шаҳр саҳм гузошта истодаанд ва бинои мазкур низ ки мо ин биноро ҳамчун тӯҳфаи муҳтарам пешвои миллат, раиси муаззами ҳизбамон ба мардуми Тоҷикистон мешуморем, бо дастгирии бевоситаи фаъолони ҳизб, соҳибкорони шаҳри турсунзода сохта ва истифода дода шудааст ки мо имрӯз ба онро даъват кардем ва аз номи худам ва аз номи шумо муҳтарам Самрӯз Самадович ҳамаи онҳоро барои чунин дастдарозиашон дар бунёди як бинои зеботарин миннатдории худро изҳор медорем. мо имрӯз бо ифтихор мегӯем ки раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон пешвои мардумист. аз ин рӯ аҳолии кишвар ғояҳои созандаи ҳизбро ҳамаҷониба дастгирӣ карда дар атрофи роҳбари мардумдӯсти худ сарҷам ҳастанд. боиси хушнудист ки намояндагони дигар ҳизбҳои сиёсӣ низ иқдомҳои президенти мамлакатро ба таври шоиста дастгирӣ менамоянд. ҳизби халқии демократии тоҷикистон бо мақсади рушди минбаъдаи кишвар омодагии худро барои ҳамкорӣ бо дигар ҳизбҳои сиёсӣ ва нерӯҳои созанда изҳор медорад. дар ҳоли ҳозир шумораи аъзони ҳизби мо қариб ба 460 000 нафар расидааст ва онҳо дар сафи пеши татбиқгарони сиёсати созанда ва бунёдкоронаи давлату ҳукумат қарор доранд. гузашта аз ин боз зиёда аз 50 000 нафари дигар барои шомил шудан ба ҳизби мо бо ариза муроҷиат карда истоданд. бояд зикр намуд ки дар ин бино тамоми шароит барои фаъолияти пурмаҳсули кормандон муҳайё шудааст. дар сохтмони бино роҳбарияти олии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода, намояндагони маҷлиси вакилони халқи шаҳр, фаъолони ҳизб ва ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ ва соҳибкорон саҳм гузоштанд. боиси зикр аст ки тамоми корҳои сохтмонӣ бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри турсунзода муҳтарам Сиҷовддин Саломзода ба анҷом расонида шуд. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Пахтободи шаҳри Турсунзода бахшида ба ҷашни 26-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як корхонаи хурди истеҳсолии ширу қаймоқ бо номи Шукрона мавриди истифода қарор гирифт. дар маросими ифтитоҳи бинои ҷашнӣ раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷовддин Саломзода ва дигар намояндагони мақомоти маҳаллӣ иштирок доштанд. пас аз буридани лентаи рамзии раиси шаҳр аз рафти фаъолият ва истеҳсоли маҳсулотҳои пастеризатсияшуда дидан карда бо кормандони ин коргоҳи хурд суҳбат намуд. ногуфта намонад ки корхонаи хурди Шукрона бо сайу талоши соҳибкори ҷавон Муҳаммади Зиёев мавриди истифода қарор гирифт. дар ин ҷо маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза аз қабили ҷурғот, қаймоқ, шир, йогурт ва ғайра истеҳсол мешавад. дар ин коргоҳи хурд дар як шабонарӯз то 1500 дона маҳсулотҳои гуногуни ширӣ тайёр карда мешавад. бояд зикр намуд ки ба истифода додани чунин корхонаҳои истеҳсолӣ шаҳодат аз он медиҳад ки мардуми шарифу сарбаланди ҷумҳурии Тоҷикистон бо пуштибонӣ аз сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз пайи корҳои ободонию созандагии ватани маҳбуби хиш қарор мегиранд. мо дар ҷамоати Пахтобод як корхонаи шири коркарди шир ташкил кардагим. ҳамчун ман соҳибкор ҳаминҷа директори ҳамин корхона эълон карда шудааст. мо корхонаи мо Шукрона номдор аст. мо ҳозир 200 литр шир дар як шабонарӯз истеҳсол карда истодаем. мо мехоҳем ки дар оянда бо зиёда
то 1 тонн 1.5 тонн шира переработ кунем ба ҳами ноҳиҳо шаҳрҳо ноҳиҳо районҳо шаҳрҳо дастрас кунем маҳсулоти бо сифату аъло худро. мо ҳозир дар корхонаи мо 6 нафар зан 4 нафар мард кор фаъолият дорад. мо миннатдории худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки ҳамчун ранги мо соҳибкорро дастгирӣ карда ҳамчун ҷавон имсол 2017 эълон карда шудааст ҳамчун ҷавон соли ҷавонон мо ҳамчун ҷавон ҳаминҷаро ташкил карда корхонаи ширӣ ба кор фаъолият карда шудем.